нобиға аз модар таваллуд намешавад, балки ӯ дар муҳит тавлид ва ташаккул меёбад. имрӯз канори ман ду нобиға нишастааст дар ҳама сам, ҳам дар санъат, ҳам дар ҳунар, ҳам дар илм ва ҳам дар зиндагӣ. Али Муҳаммад Фақиров, овозхони Хурдсол ва Асал Ашурова. дуруд бинандаҳои азиз, меҳмононро якҷоя хайрамақдам мегӯем. ёдовар мешавем ки мо айни ҳол дар чойхонаи зебои Навои деҳа қарор дорем ва сарпарастии барномаро ба ӯҳда дорад мағозаи канселярии Килк. бинандаҳои арҷуманд, ҳар ду қаҳрамонони мо хеле хурдсол ҳастанд ва ҳанӯз мактаб мехонанд. биёед мефаҳмем ки онҳо дар синфи чанд таҳсил дорад. Али Муҳаммад, шумо синфи чанд мехонед? Ман синфи 4 ҳастам. синфи 4 мехонед. Асал, шумо чӣ? 2. синфи 2 мехонед. шумо ҳанӯз хурдсол будед ки ба саҳна омадед, яъне ҳар ду, ва аввалин сурудро дар синни чанд солагӣ шумо сарои дед? Али Муҳаммад, Ман аввалин сурудамро дар 4-5 солагиам хондам. кадом суруд буд? Дарвозиман. суруди Дарвозиман. шумо чӣ? 3. 3 солагӣ. ин кадом суруд буд? Суруди ватан. аввалин суруде ки ҳар дуи шуморо ҳамчун сароянда маъруф кард кадом буд? Дарвозиман. суруди Дарвозиман шуморо шинохта кард. Бале. Асалро чӣ? Шолизар. суруди Шолизар. ин ду суруд барои ин ду нафар аллакай бренд шуд, бинандаҳои арҷуманд, зеро ки ҳаргоҳе ки мо Асал Ашурова мегӯем, ҳатман шумо ҳамун духтараки хурди бо анамин либосҳои миллии бисёр зебо бо суруди Шоли Зарро пеши назар меояд ва ҳаргоҳе ки Али Муҳаммад мегӯем, ҳамун клиптаронаеро ки Али Муҳаммад дар дарвоз асту назди бобояш меравад. хоҳам ободат кунам дарвози ман, тоза бунёдат кунам дарвози ман, рӯзу шаб чун ҳоҷиони ташналаб саҷда бар хокат кунам дарвози ман. ҳарчанд ҳанӯз хеле хурдсол ҳастед, вале муваффақиятҳои зиёд доред, ҳам шумо ҳам Асал. ин ҳама муваффақиятҳо чӣ гуна ба шумо даст медиҳанд? шумо ки масалан ба феҳристи топ 30 нафари муваффақи шаҳри Душанбе дохил шудед, ҳар ду иштирокчии бисёре аз фестивалу озмунҳо ҳастед. Моро таърихи овоздиҳӣ интихоб карданд. яъне шумо қаблан намедонистед ки топ 30 шаҳрванди ифтихори шаҳри Душанбе мешавед? Бале. шумо чӣ ҳастад? мо ҳамагӣ як рӯз пеш фаҳмидем ва ҷоизат гирифтам. яъне шумо ҳам пешакӣ намедонистед? Не. агар камтар ба суроғи санъат равем, охирин суруди сароидаи шумо кадом аст? Охирин суруди сароидаи ман пироҳани гулдуз. аз шумо чӣ ҳастад? Очаҷон. барои бинандаҳои мо 4 мисра месароед аз суруди охиронтон? ай сарви равон, оҳуи масти кӯҳсор, биншин ба канор. дарьё дарьё, умри азиз мегузарад чун боди баҳор. офарин, воқеан бисёр овози хуш доранд ва сабки хонишашон ҳам бисёр ширин аст. шумо асал месароед суруди Очаҷонро? хуб, гӯш мекунем. Очаҷон мӯи дароз машо накун, очаҷон кокили ноз машо накун, ты назан қайчи дигар бар мӯям, ты назан қайчи дигар бар мӯям, ҷамолак бофии тоҷикона кун, ҷамолак бофии тоҷикона кун. офарин, воқеан суруди тоҷикона, либоси тоҷикона, симои тоҷикона ва Асал худ як духтари ноздонаи тоҷик аст. дар баробари оне ки шумо имрӯз санъаткор ҳастед, дарс мехонед, таҳсил душвор нест? Не, ман дарсо душвор нест аст. ман душвор нест? албатта барои оне ки аъло мехонад, ҳеҷ гӯ ягон фан душворӣ намекунад. кадом фанро бештар дӯст медоред? Ман фани англисиро дӯст медорам. забони англисиро. ва шумо чӣ ҳастад? Математика. дарсҳо душвор нестанд? Не. математикаро дӯст медоред? чаро? Потому что он там очень, когда ты решаешь, ты что-то там с детства помнишь, как красиво оно звучает математика. агар калон шудед, ба ғайр аз сароянда шудан, боз кадом касбро интихоб карда метавонед? Ман касби футболро шумо варзишгарам ҳастед? бале. оянда бо варзишгар шуданед? бале. шояд тарҷумони забони англисӣ ҳам мешавед? Не. шумо дар оянда ба ғайр аз сароянда шудан боз ки хушда метавонед?
دکتر. دکتر میشوید و درماندان شفا میبخشید. چرا دکتر میشوید؟ یکم کسب دیگر رو انتخاب کرده. گفتید متمتیک رو دوست می‌دارم، شاید معلم متمتیک شوید. نه. معلم نمیشوید؟ نه. برای چی؟ نیت نیست. من میخوام که به مردم تاجیکستان کمک رسونم. یعنی از نگاه سلامتی به آنها کمک رسانید. بله. آفرین. و یک استیلی فرق کننده شما همین است که برابر سرود خواندن رقص میکنید. این از سرود خودتان الهامتون میاد یا همین گونه یک ثبت دارید علی محمد؟ این از ثبت خودم الهام میاد. یعنی شما وقتی که سرود میخونید هم الهام میاد، برابر سرود خواندن باز رقص هم میکنید. بله. آفرین. شما چی هست؟ چون که ما دیدیم که شما هم هر هنگام سرود خواندن رقص میکنید. از خودم عادت کردم که در سرودهای خودم رقص کنم. و علی محمد یک ایزومین که شما میدونید چی است؟ وقتی که در سرودهای خود با لباس بسیار زیبای بدخشانی و با تاقی سرود میخونید، ولی اینجا میبینید که به تاقی اومده. تاقی هم در اینجا است. تاقی رو آوردیدم روتون. بله. خب علی محمد همون برند خود یا همون ایزومی که خود علاقه تاقی رو به سر گذاشت و ما اصل رو با همون یک سلسله بسیار زیبایی که روی آرایش مویش هست میبینیم، میشناسیم که شما در نوارهای لوگی ما این رو خواهید دید. بیننده‌های ارجمند، در این قسمت ما میان این دو سراینده خردسال خود، دو قهرمان اساسی خود یک سبقت میگذارانیم، یک مسابقه میگذارانیم و اینها با صدای زنده سرود میخونند. هر کسی که بر ریتم موافق سرود میخواند، هر کسی که کسبی سرود میخواند، ما از جانب سرپرست برای او حتما تحفه میدهیم و اول نوبت را به اصل میدهیم. حالا اصل برای ما و شما یک سرود بسیار زیبایش را میسراید. همینطور نه اصل؟ آچا جان موی دراز مسو نکن، آچا جان کاکلی ناز مسو نکن، آچا جان موی دراز مسو نکن، آچا جان کاکلی ناز مسو نکن. به نزن قیچی دیگر بر مویم، به نزن قیچی دیگر بر مویم. جمالا گفتی تاجی کنکن، جمالا گفتی تاجی کنکن. صدرند کتاب و مال و اشیا باشد، فیض و برکت چو آب دریا باشد. جایی که شود راضی همه خرد و کلان،
бешак ки мағозаҳои килк ва хиё бошад. мо муждаи китобу маводи босифати идорӣ ва ашё барои рушди зеҳниро дар мағозаҳои килк бароятон мерасонем. мо ба сифати мол таваҷҷӯҳи хоса дорем. мо завқи мардуми иҷодкорро эҳсос мекунем. мо бароятон 101 интихобро фароҳам меорем. занг бизанед 93 117 15 ё биёед кӯчаи Навобод 75А наздикии Масҷиди Нав, кӯчаи Беҳзод 34 ва ошёнаи дуюми маркази савдои Садбарг. Килк, инҷо 100 ранг китобу молу ашё бошад. мо маҳорати сарояндагии асалро дидем ҳамроҳи Али Муҳаммад ҳамин тавр не? бале. ва акнун бинандаҳои арҷманд ҳамроҳи шумо ва ҳамроҳи асалбону маҳорати сарояндагии Али Муҳаммадро якҷоя тамошо мекунем. ман бо гурӯҳи эҷодиям омадам ва мехоҳам ки бо онҳо сурудамро хонам. роҳати ҷону дилам дарвози зебо ҳасту баст чашмаву кӯҳу дараҷои тамошо ҳасту баст роҳати ҷону дилам дарвози зебо ҳасту баст чашмаву кӯҳу дараҷои тамошо ҳасту баст бари ободӣ дарвозам камар барбастаем бари ободӣ дарвозам камар барбастаем ин бигӯ қавли дили мардонагиҳо асту бас ин бигӯ қавли дили мардонагиҳо асту бас бинандаҳои арҷманд, воқеан мо шоҳиди сурудхонаи зиндаи ин ду нафар сарояндаи хурдсол шудаем ва ёдовар мешавем ки айни ҳол мо дар чойхонаи Навои Деҳа қарор дорем. ин барномаи идонаи сомонаи оила аст, бахшида ба рӯзи кӯдакон ки таҳти сарпарастии мағозаи канселярии Килк пешрафта истодааст. чӣ нақшаҳо шуморо дар пеш аст? яъне мухлисон аз шумо ба наздикӣ чӣ навгониҳоро бояд интизор шаванд? мо якчанд суруди нав омода кардем ва ман мехоҳам ки онро клип кунам ва ба дӯстонам пешкаш намоям. яъне пешниҳоди шумо ба наздикӣ барои мухлисон ин суруду таронаҳои нав ҳамроҳ бо клипҳояшон мешавад. бале. хуб, асал шумо чӣ нақшаҳо доред? мо якчанд суруди халқиро интихоб кардем ва матнашонро гирифтам айсари нав мекунем ва пешкаши мухлисон мегардонем. ғайр аз ин дар телевизион ҳам якчанд барномаи нав тайёр мекунем. офарин ва сюрпризи навбатии асал ҳам барои мухлисонаш албатта ин суруду тарона мешавад ва барномаҳое ки шумо онро метавонед тариқи телевизион тамошо кунед. ва бинандаҳои арҷуманд, қабл аз сурудхонии ҳар ду қаҳрамон мо гуфтем ки миёни онҳо сабқат мегузаронем ва дидем ки воқеан ҳар ду ҳам касбӣ месароянд, ҳар ду ҳам хеле хуб месароянд. бинобар ин мо тасмим гирифтем ки аз ҷониби сарпарасти барнома барои ҳар ду инҳо тӯҳфаҳои рамзии худро супорем. албатта ки ин тӯҳфаҳо барои шумо писанд меоянд, чун шумо гуфтед ки ҳанӯз мактабхон ҳастед. мағозаи Килк барои шумо имкон додааст ки бо баргаи махсусе ки барои шумо баргаи идонае ки онҳо барои шумо омода карданд, шумо аз ин мағоза ба арзиши муайян соҳиби лавозимоти дарсӣ шавед ва ин баргаи рамзӣ ба Асал Ашурова аз номи сарпарасти барномаи мо мағозаи Килк тақдим карда мешавад. марҳамат Асал, ин тӯҳфа ба шумо. ташаккур. ва ин ҳам як баргаи идонаи рамзии дигар ки аз номи сарпарасти барнома мағозаи Килк ба Али Муҳаммад тақдим карда мешавад. Али Муҳаммад, ин тӯҳфа ба шумо. ташаккур. акнун бо ин тӯҳфаҳо шумо чӣ харидани ҳастед? яъне ин баргаҳо ба шумо имкон медиҳанд ки ҳар чизе мехоҳед аз мағозаи Килк барои худ бигиред. дар аввал шумо чиро интихоб мекунед? ман мехоҳам ки аввалин китоби англисиро гирам. яъне боз ҳам шумо ба ҷустуҷӯи китоби забони англисӣ меравед? бале. хеле олӣ. ва ин имкониятро мағозаи Килк ҳатман ба шумо медиҳад, чунки унҷо китобҳои англисӣ бо забони англисӣ бисёр китобҳои муфид чавқор ҳастанд. асал шумо чӣ мегиред? китоби афсонаҳо ва
китоби математика. шумо ҳам математика мегиред? яъне тавре ки мо дидем аз оғоз ҳарду қаҳрамони мо миёни ҳамдигар воқеан мусобиқа карда истоданд. вақте ки али муҳаммад гуфт китоби англисӣ интихоб мекунад, асал ҳатман китоби математика мегирад. вале барои ман ҷолиб аст ки шумо калон шуда чаро афсона мехонед? Мне интересно. Я хочу там предсказки понять, что происходило там, не знаю. кадом афсонаро бештар дӯст медоред? Бременские музыканты. шумо афсона мехонед али муҳаммад? бале. кадом афсонаро дӯст медоред? Не, ман аллакай калон шудам. бинандаи арҷуманд али муҳаммад аллакай калон шудааст ва ӯ дигар афсона намехонад, балки ӯ акнун ба омӯзиши забони англисӣ машғул мешавад. ва бинандаи арҷуманд, ин барномаи идонаи сомонаи оила буд ки ба муносибати рӯзи умумии ҷаҳонии кӯдакон бо ду сарояндаи бисёр машҳур вале ҳанӯз хурдсол али муҳаммад фақиров қаҳрамони мо аз дасти рост ва асал ашурова қаҳрамони мо аз дасти чап баргузор гардид. ва акнун дар анҷоми барнома барои бинандагони мо, барои мухлисони худатон шумо чӣ пешниҳод кардани ҳастед? ман дар охири барнома мехоҳам ки як суруди зебои тоҷикистонро хонам. кӯк аст ки ватан чу ман биёбад, номад чӣ хуш аст тоҷикистон. ҳам то ба ҷаҳон дигар надорӣ, эй кишвари бахт тоҷикистон. кӯк аст ки ватан чу ман биёбад, номад чӣ хуш аст тоҷикистон. ҳам то ба ҷаҳон дигар надорӣ, эй кишвари бахт тоҷикистон. шумо чӣ мехонед? من سرود آخرینی که در داخل او تاجیکستان هم هست، مادرم هست، دختری تاجیک هم هست، هوای رو میخواهم. یعنی شما هم میخواهید که تاجیکستان رو وصف کنید؟ بله. پس شما رو میشنویم. من با موسیقی میخوانم. علی محمد باید تو رقص، من رقص کردم. Давай, я посмотрю. Гандым лола, миони, гандым лола, эх лолае. Эй дус бубинти кишвари гулхора, гулхорае. Ин давлати мо буи бихишти дора, эх дорае. Ма садқа шавум и гулшани зебора, зеборае. Ма садқа шавум зеби ҳама дунёрае. واقعا وصف زیبا. آفرین به شما اصل. به شما هم آفرین. تشکر برای اونه که دعوت ما رو رد نکردید آمدید امروز همراه با ما برای بیننده ارجمند ما یک برنامه فکر میکنم زیبا و دیدنی رو پیشنهاد کردید. بله. تشکر برای دعوتتون. بیننده ارجمند این برنامه ایدانه ما بود از سامانه اولتی جی.